салом дӯстон, имшаб ки миёнаи ҳафта аст, як қатор бозиҳо баргузор шуданд. Баъзеҳо бехабар монданд ки дар рӯзи гузашта дастаи Челси ба таври ҷиддӣ санксия шуд ва дар ҳамин ҳол бозии худро гузаронида тавонист ва ғалабаам кард. Дар Лигаи Аврупо 4 бозӣ гардид ва муҳимтарини он дидори дастои Барселона Галатасарай буд. Мо ин бозиро дар канали Барса ТЖ пурра абзор мекунем ва инро ҳам бояд хотиррасон кунем ки дар канали 11 бозингар прогноз карда мешавад ва бозиҳои имшаб аз Англия 100% пешгӯӣ карда шуд. Дар ин ҷо бошад мо фақат хабарҳои муҳимтарини футболро барои шумо пешкаш менамоем. Дӯстон, моро дар ин рӯзҳои истироҳатӣ тоб рақобатҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ интизор аст. Бозиҳои асосӣ дар Англия хоҳад гузашт. Манчестер Юнайтед Тоттенхемро пешвоз мегирад. Шанси девҳои сурх барои баромадан ба Лигаи чемпионҳо рӯз то рӯз кам шуда истодааст. Аз замин Лёс ба шогирдони Рагник ғалаба муҳимтар аст. Челси низ дар майдони худ Ньюкаслро қабул хоҳад кард. Арсенал бошад бо Лестер рақобат мекунад. Дастаи Артета дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ва метавонад силсилаи ғалабаҳояшро идома диҳад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. баъд аз омадани сармураббии нав ба мунтахаби асосии Тоҷикистон, умеди мухлисони футболи меҳам ба пешрафти футболи тоҷик ва ояндаи дурахшони он ба вуҷуд омад. Хурсанд нашавед. Ҳар боре ки мо сармураббии навро мебинем, хурсандӣ мекунем ки акнун футболи мо пеш меравад. Мо ҳам акнун ба чемпионати Осиё меравем. орзуи ҳар як мухлиси футболи меҳан дидани Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳон аст. Бале, ин танҳо орзу аст ва чунон менамояд ки ба муддати чандин солҳои дигар дар сатҳи орзуву маром боқӣ мемонад. Борои романтизм ман узр мепурзам. Тавре мегӯянд зиндагиро орзу ширин намуд. Мо ҳам орзу кунем, ҳеҷ гап не. Барои амалӣ шудани ин орзу баъзеҳо бар он назаранд ки корро дар футболи тоҷик бояд аз сифр оғоз кунанд. Барои мисол, дар Белгия солҳои 90 ҳамаи мактабҳо ва академияи футболӣ ба мунтахаби асосӣ нигариста шакли ҷойгиршавии бозингаронро мемонданд. Ҳама зери як система ҷамъ шуданд. Ҳама медонист ки ба куҷо равон асту дар пеш ӯро чӣ интизор аст. Дар мо бошад бозингар аз хурдсолӣ бо идораи туб унс гирифта. Вақте дар мунтахаб ӯро ҷо медиҳанд, куллан чизҳои дигар талаб карда мешавад. Ба ҳамаи кишварҳои пешрафтаи футболӣ назар кунед, як шаклу қолаби махсуси футбол дида мешавад. Футболи бразилӣ бо финту ҳаракатҳои зебо, футболи классикии британӣ бо партофтҳои зиёд, муборизаи беамони ҷисмонӣ ва зарбаҳо бо сару страйкерони 2 метра, футболи олмонӣ бо интизоми баланд ва ҳоказо. Ба ман футболи тоҷикро гӯед ки он дар чӣ дида мешавад. Қолоби футболи тоҷик чӣ гуна аст? Гол назадан? Ҳамин аст усули бозии мо. Мо барои чӣ рози дил кардем? Чанде пас сармураббии мунтахаби Тоҷикистон Пётр Сегрд ҳайати тими кишварамонро барои бозии мусобиқаи ҷоми Наврӯз маълум хоҳад кард. Дар нишасти матбуотии якумин журналистон ба мутахассиси олмонӣ суол карданд ки оё мисли мураббиёни пешинаи Тоҷикистон ба шумо ҳам рӯйхати бозингаронро меёранд ё шумо худатон интихоб мекунед? Дар натиҷа ҳатто моҷарои кӯчаке дар толор ба миён омад. Сегрд бо қаҳру ғазаб ишора кард ки ҳеҷ кас ба ӯ ягон рӯйхатро намеёрад. Ӯ ҳамаро худаш интихоб хоҳад кард. Агар Фатлоев ба ҳайати тими мунтахаби Тоҷикистон даъват нашавад, яқинан ба ӯ коғаз овардан ва на ҳама интихоби ӯсту, на ҳама дар дасти ӯст. Чанд рӯз пеш бозии ситораҳои футбол ва футзал дар толори футзал баргузор шуд. Пётр Сегрд дар ин рақобат иштирок намуд. Ҳатто дар байни футзалбонон ҳам бозии Фатлоев олӣ буд. Сегрд ҳамаро бо чашмони худ дид. Агар Фатлоев дар чунин ҳолати хуби варзишӣ ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон бар нагардад, ба мо дигар ҳеҷ кас кӯмак карда наметавонад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Футболбози тоҷик Амирбек Ҷураббои фаъолияти худро дар хориҷи кишвар идома медиҳад. Нимоятгари мунтахаби Тоҷикистон ва акнун собиқ футболбози дастаи Истиқлол ба чемпионати кишвари ҷазираҳои Филиппин рафт. Меҳмад ӯ шарафи дастаеро бо номи Юнайтед Сити ҳимоя мекунад. Амирбек ки мо дар Юнайтеду Сити бозӣ хоҳад кард. ҳадди ақал як бозингари мо ин дастаҳоро мебинад. Агар бидуни ҳазл гӯем, қаблан ин даста номи Серес Негрос дошт. баъди фаҳмидани ин хабар мухлисони футболи меҳан ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. қисми аз онҳо рафтани Амирбекро ба чемпионати ин кишвар тарафдорӣ мекунанд ва ишора менамоянд ки барои пешрафтани футболи мо бояд бозингаронамон дар кишварҳои хориҷа бозӣ кунанд. нисфи дигарашон мегӯянд ки дар чемпионатҳои дигар кӯмайлаш бозӣ кунанд, аммо на дар Филиппин. Футболи ин кишвар ба Осиё чӣ додааст? Ҷаҳонро як тараф гузорем.
метавон эҳсону манучеру ваҳдату алишеру офарин гуфт ки ба чемпионатҳои қавитарин рафтан, лек аз рафтан ба Филиппин барои футболи мо чӣ фоидаест? Чунин трансфер танҳо барои худи Амирбек метавонад нафъовар бошад. Гап инҷо танҳо сари ҷиҳати молиявии масъала меравад. Аз нуқтаи назари кор кардани пул ва беҳтар кардани вазъи молӣ барои Амирбек ин интихоби дуруст аст. Аз ҷиҳати сатҳи бозӣ ӯ солҳои тӯлонӣ тавонист бозии барқарор нишон бидиҳад. вазифаи асосии ӯ дар Истиқлол ва мунтахаби Тоҷикистон дар идораи тӯб буд. вақте ки дастаи мо тӯбро идора мекард, рисолати асосии Ҷурабоев қабидани тӯб барои даста ба ҳисоб мерафт. рӯзи 10 март маълум шуд ки Британияи Кабир нисбати Роман Абрамович таҳримҳо ҷорӣ кард. тибқи онҳо ҳамаи молу мулки миллиардори рус дар кишвари Британия аз дасташ гирифта мешавад. активи асосии ӯ дар Британия дастаи Челси буд. акнун тақдири лондониҳо чӣ мешавад? Санксияҳои Абрамович ба Челси зарбаи сахт мезанад. таҳримҳо боиси он мешаванд ки сармоядори рус дастаро фурӯхта наметавонад. то охири моҳи май ба дастаи Челси иҷозатномаи махсус дода мешавад то ин тим бозиҳои худро идома диҳад. акнун биёед дарк кунем ки ба Челси чӣ мумкин асту чӣ не. лондониҳо футболро идома хоҳанд дод. шаби гузашта бо Норвич бозӣ карда ғолиб шуданд. Челси ба ҳамаи кормандони худ аз ҷумла футболбозон ва мураббиён музди маошашонро дода метавонанд. 20,000 фунт чунин миқдор маблағро барои баргузор кардани бозиҳои сафарӣ ҳаққи сарф кардан дорад. ҳафтаи оянда Челси бо Лил дар сафар бозӣ дорад. барои бозиҳои хонагӣ бошад, дастаи шаҳри Лондон ҳаққи харҷ кардани 500,000 фунтро дорад. Челси наметавонад ки барои бозиҳои чиптаҳоро фурӯшад. ба варзишгоҳ танҳо нафароне омода метавонанд ки соҳиби абонемент ҳастанд ва ё то 10 март чиптаҳоро хариданд. Челси бозингаронро фурӯхтан, харидан наметавонад ва шартномаи футболбозонашро ҳаққи тамдид кардан ҳам надорад. тобистон қарордодҳои Сезар Аспиликуэта, Антонио Рудигер ва Андрес Кристенсен ба анҷом мерасанд. то соли 2023 бошад муҳлати шартномаи Маркос Алонсо, Тиаго Силва, Жоржино, Росс Баркли ва Нголо Канте ба анҷом мерасанд. ин маънои онро дорад ки аз 1 январ онҳо метавонанд бо дастҳои дигар гуфтушунидҳоро анҷом бидиҳанд. метавон гуфт ки ин маҳрум кардани Челси аз трансферҳо аст. аз бани қаблӣ нав 3 сола гузашт. мағозаҳои даста муваққатан аз кор мемонанд. дар масъалаи фурӯхтани даста бошад, ҳукумати Британия метавонад ба Роман кӯмак расонад. дастаро метавонад ба фурӯш гузорад, вале Абрамович бояд 1 дирҳам ҳам нагирад. рости Абрамович беамин ҳам қадр кард ки пули аз фурӯш ба дастомадаро барои осебдидагони офатҳои ҷанги Украина хоҳад дод. сармоягузорон аз Челси рӯ мегардонанд. ширкати се аллакай ҳамкориро бо лондониҳо қатъ намуд. ба ҳамин тавон дӯстон, боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.